тамошобинони азиз, ассалому алайкум. Боз чун ҳамешагӣ барномаи тиббии тавсияи табибон аст ки ҳафтаи маротиба манзури хонаводаи ҳар яки шумо гардонида мешавад. Мо тасмим гирифтем ки дар ин барнома бобати ин ё он беморӣ бо пизишкони варзидаи соҳавӣ суҳбате дошта бошем ва ҳар мутахассисони соҳа бобати ин ё он беморӣ барои ҳар яки шумо маълумотҳо пеш меоваранд. Чӣ кор мо бояд кунем ки ҳамеша ҷисми инсон солим бошад ё ҷисмамон солим бошад? Дар хонаводаамон ягон намуди бемориро гӯем пайдо накунем. Барои ин танҳо моро зарур аст ки худро эҳтиёт намуда бошем. Пас маст барномаи тавсияи табибон барои ҳар яки шумоён тавсияҳоеро пеш меоварад ки худро ҳамеша ҳимоя ва эҳтиёту солим нигоҳ дошта бошед. Ва иншо мо тасмим гирифтем дар меҳмонаи барнома мудири шӯъбаи кӯдаконии муассисаи давлатии маркази ҳимояи аҳолӣ аз бемории сил дар вилояти Суғд муҳтарама Навбаҳорӣ Зоҳидҷон, табиб, сироятшинос. Хуб, маълума ба барнома хуш омадед мегуфтем. Ташаккур ҷон. ва хуб, тамошобинони азиз, мо ин навбат тасмим гирифтем ки бобати пайдоиш ва роҳҳои муолиҷа, инчунин аломату нишонаҳои бемории сил ё худ туберкулёз, бобати ин мавзӯъ ба ҳар яки шумо маълумоте пеш оварда бошем. ва хуб, муҳтарама Навбаҳорӣ Зоҳидҷон, ман мехостам оғози суҳбати мо дар қисмати аввал бобати бемории сил оғоз шуда бошад ва оиди пайдоиш пеш аз оне ки мо бобати нишонаҳояш суҳбат карда бошем ва ба тамошобинон маълумоте пеш оварда бошем, мехостам каме оиди ин намуди беморӣ маълумоти муфассал гуфта бошем. Ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ ва ровии муҳтарам. Имрӯз мо дар бобати бемории сил бо шумо ҳам суҳбат мешавем. Пайдошавии ин бемории сил аввалин маротиба аз тарафи олими олмонӣ Роберт Кох дарёфт карда шудааст ки чуноне ки дар сарчашмаҳо меоянд, дар натиҷаи тадқиқоташ дар як деҳае ки ҳамаи онҳо гирифтор ба ин беморӣ буданду сабабаш номаълум буд, он дар натиҷаи тадқиқотҳои зиёди гузаронда шудааст дарёфт мекунад ки ин бемор туберкулёз аст ва барангезиди ҳамин беморӣ ба номи ҳамин олим гузошта шудааст, яъне ки микробактерии Кох. нишонаҳои ин беморӣ аввалин якум сар мешавад аз сулфаи зиёда аз 2 ҳафта 3 ҳафта, ҳарорат баландӣ, асосан шабона, ин ҳарорат баландӣ аз 37 градус баландтар, баъд арақкунии шабона, беиштиҳоӣ, вазнпартоӣ, бемадорӣ, зуд нарасидани ҳаво, дарди қафаси сина, дар баъзе ҳолатҳо хунтуфкунӣ ҳам ба мушоҳида мерасад. خب تشکری زیاد. اینجا тамошобинони азиз бобати бемории сил ё худ туберкулёз як маълумоти ба таври муфассал пеш овардан ва ман мехостам маълуми азиз бобати оне ки чун аллакай оғоз кардед бобати нишонаҳояш ба тамошобинони азиз маълумот пеш овардед ва ман мегуфтам гуфтанӣ будам ва ки ё худ кадом нафар шахсон ба ин намуди беморӣ гирифтор мешаванд. Инҷо назари ман дар он аст ки сину сол аз чанд боло аст поён аст ё ин намуди беморӣ гӯем ягон сину солро надорад. Ҷинсият агар гӯем мардон аст, занон аст. Ин беморӣ дар аввале ки ба назар мерасиду дарёфт шудагӣ буд, асосан дар қисматҳои табақаи поёни ҷамъият ки он вақто ба табақаҳо одаморо ҷудо мекарданд, дар ҳамон одамое ки сатҳи зиндагиашон паст ҳаст, мисол хӯроквории даступнӣ нест, ҳамон одамҳо бисёртар мушоҳида мешуд. ҳозир вақт тибқи тадқиқотҳои мисол мушоҳидаҳо нишон медиҳанд, ин беморӣ ҳамагир аст. роҳи асосие ки мо гуфтем тибқи ҳавогӣ қатрагӣ аст, вақте ки одами бемор сулфа мекунад ба атроф микроби туберкулёзро одами бемор одами бемор месулфад, вақте ки одами бемор сулфа мекунад вай микроби туберкулёзро ба ҳаво хориҷ мекунад. одаме ки дар наздаш ҳаст вай зуд ин микробро қабул мекунад, лекин на ҳама бемор мешавад. ҳаст бемор одамое ки нафароне ки
иммунитетшон баланд ваҳо тез ба ин беморӣ гирифтор намешаванд. гурӯҳи хавф ҳаст ба ин беморӣ гирифтор мешаванд, гурӯҳи одамоне ҳастанд ки зудтар ба ин беморӣ гирифтор мешаванд. масалан одамоне ки гирифтор ҳастанд ба бемории диабети қанд, ба бемории вируси норисоии масъулияти бадан, бемороне ки зуд ба илтиҳоби шушҳо гирифтор мешаванд ва сатҳи иммунии организми онҳо пасттар аст, ин нафарон зуд ба ин беморӣ гирифтор мешаванд дар ҳолати қабул кардани микроби туберкулёз. дар ҳамин ҳолат зудтар бемор мешаванд. баъзе ҳолатҳое мешавад ки одам микроб қабул мекунад вале бемор намешавад. ва хуб инҷо маълума мехостам назар ва андешии шуморо бобати як посухи болоиатон бозшунавида бошам. вақте гуфтем ки як нафари бемор ӯ худ огаҳ аст ки аз ин беморӣ замони муолиҷа гирифта буд ва вақте месуфад, чун аллакай дар боло қайд кардед, тариқи қатрагӣ ин беморӣ гузаранда аст. оё ҳаст масофаҳои муайян ки масалан як нафари бемор тахмин кардем ки байни нафари бемору байни солим гӯем 1 метр аст ё 50-40 сант аст. ҳаст як меъёри муайян ки ана ҳамин нафаре ки бемориро гӯем муолиҷа гирифтааст боз метавонад нафари солимро гирифтори ин намуди беморӣ карда бошад. вақте ки бемор шуд вай табобатро гирифт, натиҷаи таҳлилҳое ки нишон медиҳанд ки вай уже микроб хориҷкунанда нест, вай дар он ҳолат дигар беморон шахсони солимро бемор карда наметавонад. агар гӯем ки то рафтани муолиҷа агар он бемор худаш намедонад ки бемори сил аст, огаҳ нест, вай сулфа кардан мегирад, дар ин ҳангом дар масофи 1-2 метр наздиктар одамое ки чӣ қадар ки наздик бошад гирифтор шудан ҳамон қадар баланд ҳаст, чӣ қадаре ки дуртар ҳаст гирифтор шуданаш камтар ҳаст. бо сабаби оне ки вай вақте ба ҳаво биромад аз таъсири нурҳои офтоб вай микроб мефафтад, нобуд мешавад. дар ин ҳолат қобилияти касалкунишам гум мекунад дар ҳолати масофи 2-3 метр дуртар. дар чӣ қадар ки масофа наздик бошад ҳамон қадар гирифторшавӣ ба ин беморӣ баландтар мешавад. ва хуб инҷо маълума пӯшида нест ки солҳои охир шояд ба чунин ҳолатҳо шумоё низ рӯбарӯ шуда бошед ва чун аллакай гуфтем ки дар боло солҳои охир имрӯз шабакаҳои интернетӣ ба ҳар як нафар ҳатто ба хурду калон ҳам дастрас гардидааст. агар мисол меоварем, гуфтем ки ҳарорат кардан ё ягон ҷойшон дард кард ба таври тезиву зудӣ чӣ мисол меорем, телефони мобилиро мегиранд, як сомонаро боз мекушоянд, шабакаи интернетро пайваст мекунанд. масалан гирифтем дарди сар шудаанд, беморӣ дарди сар менависанд ба истилоҳи забони русӣ ва онҷо аллакай гӯем якчанд номгӯи дорубориҳо мебарорад, тарзи муолиҷа мебарорад ва оғоз кардан ба худ муолиҷа тариқи истифода аз шабакаи интернетӣ. оё табибони соҳаи силшинос чунин муолиҷаро тавсия медиҳанд ё на? ба чӣ оварда мерасанд оқибати худмуолиҷа? аввал пеш аз оне ки мо ба худмуолиҷаи беморон гӯем, аввалаш то оне ки назди шумо меоянд назари мо ба худмуолиҷа даст задан мумкин нест, барое ки бемории сил, барангезандаи бемории сил танҳо бо воситаи доруҳои зидди силӣ кушта мешавад. ба он дигар намуди доруҳо таъсир намекунад. таъсир кунада ва як фурсати кӯтоҳ таъсир мекунад. ҳамон дарди мисол дарди қафаси синӣ мегирад, сулфаи камтар мекунад, ҳарората паст мекунад, вале тамоман аз организм ҳамин чиза гум намекунад. барои ҳамин дар натиҷаи пайдо шудани шикоятҳои дар боло зикр шуда, яъне сулфи зиёда аз 2 ҳафта, балғамнок, ҳароратбаландӣ шабона, арақкунии шабона, вазн партоӣ, набудани иштиҳо, харобшавӣ, дар худ пайдо шудани чунин нишонаҳо бояд ба сари вақт ба табибони минтақаваи худ муроҷиат кунанд ва аз ташхис гузаранд. дар ҳолати дарёфт шудани бемории сил сари вақт ба муолиҷа фаро гирифта шавад, ин беморӣ тамоман табобатшаванда аст. маълума из манзарам мепурсидам, чун аллакай нишонаҳоеро ки баён кардед, ана ҳамин нишонаҳо танҳо дар нафарони калонсол дида мешавад ё дар нафарони хурдсол ҳам? баъзан бемориҳое ҳастанд ки шояд дар хурдсолон ба таври дигар гузарад марҳилаи худро.
ба таври кӯҳансолон мисол мебарам синашон агар аз 25 боло гӯем то 60 сола шояд нишонаҳои дигарро дошта бошад. Агар гирифтем аз 25 сола боло то 15 сола шояд нишонаи дигар бошад, аз 15 сола поён то 2 сола шояд нишонаҳояш дигар бошад, ё ҳама якгуна аст. Не, ба одамое ки гирифтори бемории сил шуданду синни солашон болотар ҳаст, мисол аз 20 боло, аз 30-40 боло, инҳо нишонаҳош ҳамин чуноне ки ман гуфтам нишонаҳое ҳастанд, ҳамин хел. Дар кӯдаконе ки дар оилаи ҳамин беморо ҳастанду ва аз тарафи табибони силшиноси минтақавӣ муоина бо мақсади дарёфти саривақтии бемории сил муайян карда мешаванд, дар кӯдакон чунин нишонаҳо дида намешавад. На ҳамаи чунин нишонаҳо дида мешавад. Масалан, дар кӯдакон ҳароратбаландӣ ҳаст, арақкунӣ шабона ҳаст. Бештар варамшавӣ лимфоғадудҳои канории кӯдакон гирифтор шудан ба ин беморӣ, варамшавӣ лимфоғадудҳои канории кӯдакон мушоҳида мешавад ва мо дар вақте ки хонава як нафар аз бемории сила дарёфт кардем ва я ба табобат фаро гирифтем, аъзоёи оилаи ҳамон бемора бо мақсади дарёфти саривақти бемории сил дар байни оила ва табобати пурии онҳо, ҳамаи аъзоёни оила мо аз ташхиси мегузаронем. Ташхиси ин беморон аснозан бо воситаи прови мантӯ мегӯем, озмоиши мантӯ, флюорографии қафаси сина гузаронида мешавад ки дар флюорография мисол агар варамшавии лимфоғадудҳои дохили қафаси кӯдакон бошад, лимфоғадудҳои периферии ҳамин кӯдакон варамида бошад, кӯдак хароб аст, иштиҳа надорад, камтар бозӣ мекунад, монда мешавад, ин ҳам яке аз нишонаҳое ки эҳтимолати гирифтор шудани ин кӯдакон ба бемории сил баландтар аст. яъне чун агар пӯшида нест ки хонохо вақте ки тифл аст, кӯдак аст, бо онҳо модарони ҷавон сару кор доранд. бояд ин маълумот барои як маълумоти кӯтах барои модарони ҷавон. бале, ташаккури зиёд. خب тамошобинони азизу арҷманд, бори дигар шоми ҳареки шумоёнро ба хайру шодӣ мегӯем ва ин шом дар меҳмонии барномаи мо муҳтарама навбаҳори зоҳирҷон, мудири шӯъбаи кӯдаконии муассисаи давлати марказии ҳимояи аҳолӣ аз бемории сил дар вилояти Суғд дар меҳмонии мо ташриф доранд ва мо бобати бемории сил ё худ туберкулёз суҳбате дорем. ва хуб инҷо муаллими азиз чанд маълумотҳои мо то ин лаҳза ба тамошобинони азиз пешниҳод кардем ва анакнун тасаввур мекунем мерасад марҳилае ки бемориро як нафар дар ҷисмаш бемориро муайян кард ки гирифтор шудааст ба бемории сил ва бо рӯхатҳои гӯем намон духтури оилавиаш ба муассисаи шумоён бистарӣ гардонида шуд ва ана онҷо оғоз мешавад марҳилаи муолиҷавӣ. яъне пас ана ҳамон марҳиларо гӯем марҳилаи муолиҷавӣ ё бистарикунониро бемор аз чанд то чанд рӯз дар назди зери табобати табибони силшинос мегузаронад ва чӣ гуна мегузарад он марҳилаи табобат? марҳилаи табобат пеш аз оғоз кардани табобат муайян карда мешавад. марҳилаи табобат аз намуди бемории ҳамон сил вобастагӣ дорад. аз ин бар мо гуфта метавонем ки бемории сил на танҳо шуш, ҳамаи организми одамро фаро гирифтанаш мумкин ҳаст. намуди шушӣ ва ғайри шушӣ. шушӣ ин фақат шуш гирифтор мешавад ба ин бемории сил. намуди ғайри шушиш ин метавонад устухонҳои бадан, суту муҳра, пӯст, чашм, тамоми организми одам метавонад ба ин беморӣ гирифтор шуда. дар ҳолати муайян кардани намудаш маъзарат мепурсам, кадоме аз ин ду номгӯие ки кардед вазнинтар мегузарад муолиҷааш ё ҳар ду вазнинтар мегузаранд? бисёртар шушӣ ба назар мерасад, ғайри шушӣ камтар аст. агар масалан гирем 90% шушӣ бошад, 10% ғайри шушӣ. дар дохили ин ғайри шушӣ ҳамон сили кӯдаконам дохил мешавад. барое ки дар кӯдакон бисёртар ҳамон лимфоғадудҳои канорӣ ва лимфоғадудҳои дохили қафаси синаашон осеб мебинад ки инам ба сили ғайри шушӣ дохил мешавад. дар ҳолати муайян шудани
намуди беморӣ ва ҳассоснокии микроби ҳамун микобактерии сил ба доруҳои қатори якум дуюм намуди табобати ин беморон муайян карда мешавад. вақте ки мо муайян кардем ки бемор гирифтори шакли ҳассоси бемории сил аст ва табобати он аз 6 то 8 моҳа давом мекунад. табобати бистарӣ дар беморхона бошад аз 2 то 3 моҳа тӯл мекашад. дар ҳолати бистарӣ кардан ташхиси табобати беморони сил дар беморхона ройгон аст. дорувориҳо ҳам низ ройгон аст. хӯроки беморон, ҷойи хоб, ҳамаи он шароитҳое ки барои пурра табобат ёфтани беморони сил ҳаст дар беморхонаи мо ройгон ба роҳ монда шудааст. ва аёда чӣ гуна сурат мегирад муаллима аз ҷониби наздикони бемор? гуфтем агар падари хонавода рафтан, хонухо фарзандо мераванд, ҳамсар мераванд, набераҳо мераванд барои аёдати бобояшон ё модаркамонашон, ё агар падари ҷавон, модари ҷавон бошанд, агар ҳамроҳи фарзанд хоб карда бошанд, чун муолиҷа гирифта истода бошанд, мераванд. аёдати онҳо чӣ гуна сурат мегирад? аёдати беморон аз тарафи дигар хешовандони наздик дар масофа тибқи маска ниқоб пӯшидан на камтар аз 5-10 минут дар фосила аёдат карда мешавад. пас аз марҳилаи шиддатноки бемории сил, дар вақте ки бемор ба беморхона бистарӣ шуд, вай ду марҳилаи табобатро фаро мегирад. бемороне ки микробашон ҳассос ҳастанд ба дорувории қатори якум. вай марҳилаи табобат аз 2 то 3 маҳа дар давраи шиддатнок дар беморхона то замони манфӣ шудани микроби ҳамон бемор, яъне вай ба атроф хатарнок нест. вақте вай сулфа кунад, микроби аз организмаш буромада, вай атрофи онро қобилияти касалкунияш гум мешавад. то ҳамин марҳила мо беморонро дар беморхона бистарӣ мекунем ва табобат мекунем. марҳилаи баъдӣ аз 4 то 6 моҳа ин дар хона дар табобат зери назорати табибони силшиноси минтақавии ҳамон ноҳияшон сурат мегирад ки аз 4 то 6 маҳа давом мекунад. дар ин ҳолат табибони силшиноси минтақавӣ беморонро зуд муоина мекунанд, доруҳоро сари вақт медиҳанд, пурра ба зери назорати табибон гирифта мешавад. дар ҳолати тамом шудани табобат, беҳтар будан дар акси рентгенографии шушҳо, манфӣ будани натиҷаҳои балғам, беҳтар шудани ҳолати умумии клиникии бемор, дар ин ҳолат мо хулоса метиҳем ки бемор солим шудааст ва ба атрофи он хатар надорад ва тарзи ҳаёти солимро идома медиҳад ва зери назорати табибони силшинос то давоми 3 сола боқӣ мемонад. ҳар сол аз ташхиси тиббӣ мегузарад. дар ин ҳолат агар нишонаҳои бемории сил дар давоми 3 солам ки пайдо нашуд, ӯ бемор солим аст, метавонад пас аз қайд берун мешавад, яъне берун мекунад. аз қайди бемории сил мо мебарорем ва бемор солим аст. ташаккури зиёд. ва хуб, инҷо муаллими азиз хеле хуб қайд кардед бобати пайдоиш ва инчунин худмуолиҷаи ин намуди беморӣ ҳам чанд фикри баён доштед. ва ман инҷо андешаи шуморо боз атрофи чизи дигар ҳам шунавидани ҳастам. чун ин камтар андешаи шумо бобати нафароне ки синну соли калонсолонро камтар пеш овардед мисол, ва анакнун назари шуморо бобати кӯдакон мегирем. марҳилаи муолиҷаи ин намуди беморӣ дар кӯдакон чӣ гуна мегузарад? дарёфти саривақти бемории сил дар байни кӯдакон вобастагӣ дорад аз сарчашмаи бемории сил дар ҳамон оила. Масалан, аз кадом аъзои оила вай ин микробро гирифтааст. фарз кардем ки бобояш бемории сил аст, кӯдак ин хоҳ нохоҳ пеши бобояш меравад, дар оғӯшаш мешинад, авқот мехӯрад, як ҷо бобо сулфа мекунад, вале кӯдак намедонад ки вай бемор аст. дар ин ҳангом ки вай бемории сил ба худаш қабул кард, ташхиси онҳо низ бо роҳи проба мантӯ ва гузарондани акси рентгенографии шушҳо оғоз мешавад. дар ҳангоме ки проба мантӯшон мусбӣ биромад, дар рентгенографии қафаси синҳо ягон нишонаҳои бемории сил дарёфт шуд, мо анамнези ҳамун
беморӣ ҳам аз волидайнаш мепурсем, мана кӯдакатон хароб шудми, иштиҳааш камме ё хӯрок дуруст намехӯрад, зуд монда мешавад, шабона арақ мекунад. Ин чизҳоро низ мепурсем дар ҳолати даври пурра агар муоина кардану дарёфти бемории сил дар байни кӯдакон, онҳо низ ҳаст марҳилаҳое ки мешавад дар хона табобат кунад, дар беморхона. Дар ҳангоми дар беморхона бистарӣ кардан марҳилаи табобати ин кӯдакон низ ду марҳиларо дар бар мегирад: давраи шиддатнок ва давраи ёрирасон. Давраи шиддатнок аз 2 моҳ, давраи шиддатнок бошад 4 моҳ. Дар умумкурси табобати ин беморон 6 моҳро дар бар мегирад. Пас аз қабули доруҳои зидди силӣ пурра қабул кардану зери назорат будану табобати зери назорати кӯдакон солим мегарданд. Инчунин дар гурӯҳҳои назоратӣ қарор мегиранд. Пас аз назорат ба охир расидан ин кӯдакон низ аз қайди бемории сил бароварда мешавад. ва хуб маълума инҷо тасаввур кардем як нафар ин намуди бемориро гирифтор шудааст ва хуб ҳарчанд ба ташхис меравад ё наздикон мегӯянд ки ту бояд ҳатман аз ташхиси табибони силшинос гузарӣ. мегӯяд хуб худро на он қадар носолим ҳис мекунам, ман хуб ҳастам, ман бардам ҳастам. чун шояд мегӯяд серкорӣ мекашад, шояд беаҳамиятӣ медиҳад нисбати ҷисми худ, нисбати беморие ки дар худ дорад беаҳамиятӣ зоҳир мекунад ва чун меравад назди як духтури шиносаш ошноӣ мекунад, мегӯяд хуб дӯсти азизам, камтар беқувват шудаам, камтар ҳарорат дорам, ягон намуди дорухар навишта диҳед, ман корам заруртар аст, корам боз меистад агар ман аз ин ҷо равам. ва меравад гӯем моҳҳо чунин давом мекунад ва бемор чун гуфтед ки ҳарорат мекунад, рӯзи якум ҳарорат мекунад, рӯзи дуввум худро хуб ҳис мекунад ва рӯзи чаҳорум боз ҳарорат мекунад. шояд корро заруртар пеш гирад ва дар ҳолати дер муроҷиат кардан ба табибони силшинос оқибати он ба чӣ меанҷомад? оё мерасонад ин намуди беморӣ нафари беморро дар ҳолати хело гӯем дер муроҷиат кардан то ба фавт расонида бошад ё на? табобати бемории сил аз муроҷиати барвақтӣ, чӣ қадаре ки мо мегӯем барвақт муроҷиат кунад, ҳамон қадар табобат сабуктар мегузарад. вақте ки чуноне ки шумо гуфтед вай мегардаду корро пеш мегирад, табобати симптоматикӣ мегӯем, симптоматикӣ гирифта мегардаду дертар ба табибони силшинос муроҷиат мекунад. дар ин сурат оризаҳои бемории сил ҳам ҳаст ки метавонад ҳам радифи ин беморӣ бошад. оризаи ҳам бемории сил ҳаст. масалан обгирии шушҳо, плеврит мегӯем мо. бо метавонад норасогии нафас, метавонад хунравӣ аз шушҳо. ба ҳамин оризаҳо низ гирифтор шудани ин беморон эҳтимолияташ баландтар ҳаст. дар анҷоми суҳбат барои тамошобинони азиз, барои он нафароне ки то ин лаҳзаҳо суҳбати моро ҳамроҳӣ доштанд, чӣ тавсияҳоеро медодед то оне ки ҳамеша солим бошанд, то оне ки ҳамеша ҷисмашон новбаста аз бемории сил, новбаста аз тамоми бемориҳо худро солим бошанд, худро аз ин ё он беморӣ ҳамеша гӯем дур нигоҳ доранд, чӣ корҳоро бояд кунанд то оне ки оилаашон солим бошад? ҳадаф ва мақсади ҳар табиб ин як аст, солим будани ҳар нафар. ман ба тамошобинони муҳтарам чунин тавсия медодам ки тарзи ҳаёти солимро пеш гиранд. чуноне ки дар тоҷикистон давлати офтобрӯя ҳаст. ин беморӣ чуноне ки гуфтем ба нури офтоб зудтар нобуд мешавад. тез хонаҳои худро ҳавояшро дигар кунанд, курпачаву гилему чизҳое ки дар хона ҳаст зуд ба офтоб роранд. тарзи ҳаёти солимро пеш гиранд. хӯрокҳои серғизо, аз он ҷумла гӯшт, нахӯд, сабзавотҳои тару тоза. тоҷикистон ки давлати сермеваю сервай ҳаст, бисёртар ҳамин сабзавотҳо меваҷотҳои истеъмол карда ба варзиш машғул шаванд. дар ҳолати пайдо шудани чунин нишонаҳое ки дар боло зикр кардем, зудтар ба табибон муроҷиат кунанд. ин беморӣ сари вақт табобаткара мешавад ва табобатшаванда аст. ман ба тамошобинон саломатӣ, сарбаландӣ, умри дароз як таманно мекунам. ҳамеша солим бошанд, саломат бошанд, худро эҳтиёт кунанд.
طرز حیات سالم را پیش برند. توصیه ما طبیبان همین. تشکر زیاد. و خب تماشاگران عزیز و ارجمند، اینجا رسیدیم ما به فرجام برنامه. تنها در انجام با امید خانه آبادی و سربلندی یک و یکی شما برنامه این شومینه را حسن انجام میبخشیم. تا دیدار دیگر، خداوند نگهبان و همیشه سالم باشید. خیر.